дар O'zbekiston тибқи қарорномаи рақами 495 аз 25 сентябр тасдиқ шуда нишони таҳаммулпазирии динӣ муқаррар гардид, хабар дод Вазорати Адлияи O'zbekiston. ин нишони сарисинагӣ ба ходимони барҷастаи давлатӣ ва ҷамъиятӣ, пешвоён ва олимони барҷастаи соҳаи дин, кормандони ташкилотҳои давлатӣ ва созмонҳои ғайритиҷоратӣ, намояндагони созмонҳои байналмилалӣ, намояндагиҳои дипломатӣ, арбобон ва олимони хориҷӣ дода мешавад. дар ҳоли ҳозир дар кишвар амалиётҳои зидди исломӣ ки моҳи сентябр шурӯъ шуда буданд, идома дорад. Kiyim kiyinishlik madaniyatida ham haddimizdan oshyapmiz. Islom dini deganda, musulmonchilik deganda ma'lum bir kiyimni kiyishlik kerak, ma'lum bir ko'rinishda bo'lish kerak degan tasavvurga kelib qolindi. дар баробари ин дар ҷаласаи ҳукумат ки рӯзи 10 сентябр баргузор шуд, Сарвазир Орипов ба кормандони давлатӣ дар бораи манъи рафтан ба масҷидҳо огоҳӣ дод. ёдрас мекунем ки қаблан кормандони хадамоти амниятӣ дар муассисаҳои таълимии хусусии омӯзиши забонҳо рейдҳо доир карда буданд. аз роҳбарияти тамоми марказҳои хусусии таълимии шаҳри Тошканд талаб карда шуд ки курсҳои забони арабиро барҳам диҳанд ё нархи онро боло бардоранд, то ин ки он ба аҳолӣ дастнорас гардад. нерӯҳои амниятӣ барои идомаи фаъолияти марказҳои омӯзиши хусусӣ талаботи дигар низ гузоштанд. кормандони марказҳои омӯзиши забонҳо агар ришдор бошанд, бояд риши худро тарошанд, духтарону писарон дар синфҳои омехта таҳсил кунанд ва донишҷӯёни рӯймолдор рӯймолҳои худро пушти сар банданд. илова бар ин роҳбарони марказҳои таълимӣ муваззаф шуданд ки номҳои исломии таълимгоҳҳоро ба номҳои бетараф иваз кунанд, аксҳои занони ҳиҷобпӯш ва мардони ришдорро аз стендҳои мағозаҳо бардоранд ва ҷойҳои намозгузорӣ дар марказҳо ба синфхонаҳои иловагӣ табдил дода шаванд. 27 yillik qora siyosat bugun hech o'zgarmadi, ya'ni xuddi shunday qanday bo'lsa shunday davom etyapti.